Дӯстони мо, аз якум икс барои ҳар яктаи шумо $100 омода кардагианд. Дар ссылка и дар комментария буда медроен, ҳангоми регистрация промокоди Ёвонира истифода мекунед ва шотона пур мекунед, соҳиби $100 мешед. Шанси худтона ай даст натиҳед. Ссылка дар коммент. Салом я пайғом ай мулки ғариб дар шабҳои тор. Хайр, бо хостум ки дили шумо дам як хирсандӣ биёрем, баъд самиаллои марҳамида. Соли навам омад, гузашт. Дута ҷура ҳамин хел ҷури лахти ҷигар шави соли нав ҳамин хеле мезананд, рӯзи дуюми январ ба ёд меянд. Мехезан, хай сирот дам кардагӣ. Ишсини уш чӣ мега? Хай намерезия панҷотӣ бихӯрем, охи сар дирид. Э не, гуфтай, баратан, иру би ма чӣ хел ларзидестам, ҳамашу мерезонам ҳолӣ. Майли, гуфтай, майли, ма худам мерезам, хай бигӣ. Бигӣ, гуфтай, хай ина колбаса палбаса сир пир бубур охи. Э не, гуфтай, баратан, иру би чӣ хел дастҳои ма ларзидестай, наметавонам бо даст пас ма набурум. Гуфтай, худозада арақ рехта наметавонӣ. Як закуска тиёр кида наметавонӣ, дастҳо меларзӣ. Ба ту чӣ кор кида метавонӣ? Гуфтай, братан, мумкин е ман намак кунам шона. Салом алейкум, ҳаводорони Шермаҳмадиҷон. Як қиссаи навбатӣ исфидам ай истгоҳи беодам. Сета ҷура як ҷода шиштаган: армян, Озарбойҷон, рус. Хай, ташкилишон нормальный, зиндагишон нормальный, ки чап рафтестай. Армян чӣ мега? Э биродаро, медонед чӣ? Ин ба наздикӣ як ҷурима автобус чикор мекард, авария кард, зад, ҳар ду пош ай кор монд, ҳар ду поши бур инахе калта шид. Гирифтан ҳамун почаҳошо обратно часпондан, ҳама хел чемпион шид, дига ҳоли ҷои якум мегирид дувиданда. Озарбойҷон чӣ мега? И юрунда як ҳамсояи моям авария кард, ҳар ду дасташ пирид рафт, қитияму рули мошин пошин гирифтан, обратно дастҳош часпондан, ҳоли чемпион по плаванию, ҷои якум мегирад. Урус сар бо сукут хабесдай, гуфтаи кору бори шумо хуйна. Ин Андреи ҳамсои мара ҷангал охота рафт, гургор нападад дикаданша, ҳама хел хурдане кадан, фақат гӯшош монду кунуш. Баъд чӣ гап шид, чӣ гап шид? Ҳечи. Он ҳамун гӯшошо гирифтан, дар кунуш духтан. Ҳоли якумин директор пенсионный фонда генеральный директор кор кардесай. Сарбаланд бошед.